Ҳадиҷон, ҳамиҷо ҳеҷ Тоҷикистон монанд нест. У тараф ку, и тараф ку. Гап як калона намегиред. Ман шумо рафтам ки ҳамин тараф нест, ҳамин тараф фикрам ки ҳамин як ҳафта шид, як ҳафта шид, фақат раҳ демо. Ҳамон раи гуфтагӣ ман қад мерафтем. Ҳамин хумон ай Тоҷикистон гузашта нарафта бошем, бо ягон давлати дигар, ягон ҳамсоя қишлоқ нарафта бошем. Дӯстмурод, Комилҷон, ина мера пурс. Ҳамин духтара, ҳамин духтар пурсид. Не, ҳамин буга ягон хонашон ягон мардина бошан, акл лави латара чӣ мепурсад, ягон мардина бошан. Не, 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 пурс охе, акам ме, пурс охе, пурс. Мепурсем, бесхаб. Ассалому алайкум. Гунгай кара чӣ? Ас, э, ягон кас ҳаст хонатонда? Кия? Мн, вим, вом. Чӣ гуфтӣ? Ман гуфтам ки ҳамин химо раҳ ба фикрам.